جام خیلی رسیده. اکا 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 муҳаммад Ризвон дишаб аз кор хаста баргашт ва акнун аз хоб хестан барояш мушкил аст. баъзан кори ӯ то соати 11 шаб давом мекунад. муҳаммад Ризвон 17 сол дорад. 3 моҳ пеш падараш худро кушт ва саробонии оилаи 6 нафара ба зиммаи ӯ афтид. 3 моҳ пеш бар оилаамон як ҳодиса рӯй дод. падарам дар деҳқонбозор кор мекард ва мошинашро ма гирифтан, худашро омада дор кашид. гаиё мошин шамахиён карда буданд. ҳисобиам 17,000 штраф кардан, ҳисобиам омад худашро дор кашид ва тамоми бору души зиндагӣ бар худам расид. ӯ фарзанди калонӣ аст ва 2 бародару 1 хоҳар дорад. Сахона тест парто. Момад. نون بگیرین رفته چایتون بخورین. بگیرین چایتون بخورین. баъди 3 моҳи марги падар модари муҳаммад Ризвон духтар таваллуд кард. муҳаммад Ризвон то ҳол ӯро надидааст. имрӯз модарам дар беморхона соҳиби духтар шудааст ва ҳамаи корбори зиндагӣ бар дӯши худам аст. кор дем наметавонам рафта. соати 6 да кор мерам, 10 да меом. муҳаммад Ризвон ба кор меравад. ӯ бояд то бегоҳ кор карда барои додару хоҳаронаш нон орад. ин дастгоҳи обфурӯшӣ манбаи даромади муҳаммад Ризвон аст. ӯ ин корро пас аз дарс мекунад. ҳоло ки дарси мактаб тамом шудааст, ӯ аз саҳар ба ҷои кораш меояд. талабаи мактаб ҳастам. баъди мактаб ба кор меравам. дар политехника зада мефурӯшам. дар як рӯз 200 сомон савдо мекунем. 40 сом шахидо мегирам, соҳиби казбада. 40 сомон намерасонад. дар 40 сомон як тарбуз мегирӣ, меоӣ тамом, ҳеҷ чирга намегирӣ. Дугоздаҳуми июн рӯзи ҷаҳонии мубориза бо меҳнати кӯдакон аст, яъне рӯзи наврасоне мисли муҳаммад Ризвон. соат 11 шаб. муҳаммад Ризвон ба хона бармегардад. корбори зиндагӣ бар дӯши худам, ҳама чиз хонаводаро нигоҳу бин кардан ҳамаи масъулият аст. сахт аст. ё дар сар либос дар кора, хӯрондан дар кора, ҳамаш сахтӣ аст. муҳаммад Ризвон рӯзҳои бо падар буданашро ба ёд меорад. зиндагӣ дар ин хонаи камбизоат баъди худкушии падар боз ҳам вазнинтар шудааст. ман мехоҳам гӯям, ки ҳама ҳамсолаи худам
падар модарашро эҳтиром кунаду ва ба онҳо ёрдам диҳад ва наранҷонад, чун падарам ба ёдам диҳад. Муҳаммадризвон орзуҳои зиёд дорад. мехоҳам я одами хуб хонаводаро нигоҳ бин карда тавонам. Gracias.